салом алейкум бародарон ва хоҳарони гиромӣ қадри дур аз ватан, хуш омадед ба канали ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз мошинҳое ки шумо хостагиен, нархоша дидагием, аз Opel сар кардагӣ то Porter ҳастад. Барои ҳамин якум лайкро зер кунед, баъдан мегзарем ба видео. Opel Astra G солиш 1999, нархш 29000 сомониай, объёмш 1.6, коробка механикай, бензин, газ. рақамҳо барои занг задан 929 53 54 54. Opel Astra G Elegance солиш 2000-май, электропакет 4, нархш 38000 сомониай, объёмш 1.6, коробка механикай, бензин дорад танҳо. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. худтон бубинен, ҳама тарафа қоидавӣ кардагиай мошин. рақамҳо барои занг задан 881 11 11 12. ҳамватанони гиромӣ, агар шумо хоҳиши гузаштани границаро дошта бошед, пас ширкати мо дар хизмати шумо. хатти сарҳад Қазоқистон ва Россия, мошинҳои замонавӣ буда дорои Wi-Fi. бародарои тоҷикӣ хидмонай, бародар Муҳиддин бе ягон фанду фиреб то ҷои лозима бурда мерасонанд. рақамҳо дар болои экран ва дар таги видео мебошад. занг занед ва кори худро ҳал. ва бародарон, тико хоҳиш кардан, мо ҳам пеш-пеша гуфтем ёфтем, наршам камтар состара кард. дар охир мебинед нарша. Daewoo Tico солиш 1998 дар Турсунзода қарор дорад. бензин, автоматикаи бародаро. мошина бубинен, мошин беҳтарин кардагиай, ҳама тарафа қоидавӣ кардагиай, тозаакай мошин. тон бубинен, такси задагӣ нестай бародаро, ҳама тарафа қоидавиай, сиропакай гуфти гапу. ва мегзарем ба нархаш ки нархи ин Tico 23000 сомониай. рақамҳо барои занг задан 904 10 41 00 занг занед. ва бародарон, Opel Caravan хоҳиш кардан марамад. Opel Caravan солиш 1996, нархш 17000 сомониай. дар бохтараи мошин бародаро, объёмш 1.6, механикай, бензин, ҳама тарафа мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. бубинен, то моторша ҳастай, мошин тозай, кадоме ки хоҳиши гирифтан дорад. марамад, рангаш кабут аст. нарша гуфтем 17000 сомонӣ. рақамҳо барои занг задан 905 33 55 50 занг занед. ва мегзарем ба Nexi. Daewoo Nexi солиш 1996, нархш 20000 сомонӣ. дар Душанбе қарор дорад мошин. объёмш 1.6, механикай, бензин, газ. бубине бародаро, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. рақамҳо барои занг задан 904 11 19 55 занг занед.
ва инчунин бисёри бародаро леганзеро бинед. барое ки леганзе нархш арзонай, ҳам мошини кушодай беҳтаринай. хехтон медонен кадоме ки хоҳиш кардагиай марамат мегем. нархша дайву леганзе соли 1998, нархш 14000 сомонияй, объёмш 1.8, механикай, бензин, газ, 4 баллони нав, конденсионерш кор мекунад, ҳуҷҷатош қоидаviяй, кадоме ки хоҳиши гирифтан дошта бошад марамат. рақамоша мегум занг занед 901 21 28 28. ва инчунин як некси дигар аст ки нархаш 10000 сомонияй, солиш 1996, объёмш 1.6 бародаро, механик, бензин, газ, кадоме ки хоҳиш гирифтан дошта бошад рақамҳоша мегум занг занед 919 34 25 75. инчунин як таи дигар аст дайву некси соли 1996, нархш бошад 15000 сомонияй, объёмш 1.6, механик, бензин, газ, ҳама тарафа қоидаviяй бародаро. мошин дар хуҷан қарор дорад. рақамҳо барои занг задан 927 65 302. опеле ки шумо бисёр талаб карден, опел дути бо мошини пешам мақсад дидем беҳтарин кардагиай, ҳаматарафа қоидавӣ кардагиай барои бачаакҳои ёшай. солиш 1999, нархш 35000 сомонияй, мошин дар хуҷандай бародаро, объёмш бошад 2 бародаро, механикай, танҳо бензин. мошин ягон проблема надорад. бо қатишон савдо мекунед. рақамҳо барои занг задан 928 00 50 50. ва мегзарем ба қисми опел зафира. солиш 2003 бародаро, нархш 55000 сомонияй, мошин дар исфарай бародаро, объёмш 1.8, автоматикай, бензин, газ. қоидаviяй хитон бубинен хайр. рақамҳо барои занг задан 928 02 96 96. ва инчунин мегзарем ба опел зафираи дигар ки солиш 2004, нархш бошад 50000 сомонӣ, объёмш 1.6, механикай, бензин, газ. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. марҳамат бубинед.
рақамҳо барои занг задан 900 04 04 77. бародаро мошини матизро хостанд ва мо соли нав шадидем. бародаро дайву матиз солеш 2008 нархш 35000 сомония. мошин дар хуҷандай, объёмаш 1.6 автоматикай, танҳо бензин. мошина хай бибинед тозаакай, кадоме ки хоҳиши гирифтан дошта бошад. рақамҳо барои занг задан 931 63 93 93. инчунин хундаи старекса бибинед. бародаро нархш 37000 сомония, солиш бошад 2000-май. мошин дар душанбе қарор дорад. объёмш 3 ай. бародаро механик, газ, ҳама тарафа қоидавиай. рақамҳо барои занг задан 917 68 86 73. ва мегзарем ба Opel Vectra B, яъне дути, солиш 1999, нархш бошад 34000 сомония. бародаро мошин дар душанбе, объёмш бошад 1.8 механик, газ, бензин, қоидавиай. хитон бубинед кадоми хоҳиши гирифтан дошта бошад. рақамҳоша мегум бародаро 918 11 11 16. ва опели дигар ҳам Opel дути, солиш 2001, нархш 35000 сомония, объёмш 1.6, механикай, бензин, газ. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. рақамҳо барои занг задан 928 04 34 84. ва мегзарем ба Mercedes Benz, солиш 1995, нархш бошад 26000 сомонӣ. мошин дар хуҷан қарор дорад. объёмш 1.8, механик, газ, бензин, қоидавиай. бародаро бибинен мошин тозаакай, кадоме ки хоҳиш гирифтан дошта бошад. 926 10 41 45. ва Opel Zafira ки
бовар кунед беҳтарин кардагии мошина нархшам соза меарза. Opel Zafira соли 2005 бародаро нархи 68 000 сомонияй. Объёмш DVD бародаро механикай газ бензин мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. кадоме ки хоҳиши гирифтан дошта бошад марҳамат бубинед мошина. рақамҳо барои занг задан 904 22 25 82. Opel Astra G соли 1999 нархш 33 000 сомонӣ. мошин дар душанбе аст. объёмш 1.6 механикаи бародаро танҳо бензин дорад. мошин кам гаштагии бародаро. рақамҳо барои занг задан 917 95 32 05. ва бародарои дур аз ватани мо мошинои боркашро хостанд ки нархоша буфаҳманд. марҳамат аз Porter сар мекунем. Hyundai Porter бародаро соли 2000-май нархш 42 000 сомонияй. рақамҳоша мегум занг занед қатишон суҳбат кунед. рақамҳо барои занг задан 927 36 99 63. ва инчунин як таи дигаи бародаро бубинед барои борҳои сабукаи бародаро соли 2002 нархш 32 000 сомонияй. тон қатишон маслиҳат кунед. рақамҳо барои занг задан 987 19 90. инчунин мегзарем ба камаз бародаро. бисёр бародарои мо хостанд нархи камазро фаҳманд. нархи камаз мо якташа гирифтем ки нархаш бошад 50 000 сомонияй. камаз дар душанбеай. рақамҳо барои занг задан 901 11 88 50. ва инчунин як таи дигар аст бародаро. нархи 65 000 сомонияй. мошин дар душанбе қарор дорад. барои маслиҳат кардан пурсидан рақамоша мегум 934 35 34 34. ва охирон мошини боркаши мо Hyundai Porter соли 2003 бародаро нархш 45 000 сомонияй. мошин дар душанбеай. ҳолатш миёнаи бародаро бубинехтон. рақамҳо барои занг задан 907 74 44 11. ва мегзарем ба охирон мошин Mercedes Benz соли 1994 нархш бошад 25 000 сомонияй. мошин дар хуҷандай. объёмш 1.8 бародаро механик бензин газ беҳтаринай мошин бубинед тозаай. кадоме ки хоҳиши гирифтан дошта бошад қатиш маслиҳат кунед. рақамҳоша мегум бародаро 928 82 71 14 занг занед.
хушбинандагони азиз, ин буд як навори дигар ба поён расид. Шумо хоҳиш кардем, мо иҷро кардем бародаро. Боз хоҳиши шумо бошад, мо рӯзҳои наздик тайёр карда пешкаш шумо мегардонем ва аз шумо танҳо бародаро дастгирӣ дар видео лайк монед ва видеоро паҳн кунед дар имо, ватсап, одноклассники ва бародарони худро ҳам гап занед дар ҳамин канал обуна шаванд ва дар ҳамин видео лайк монанд. Худатонро наз нигоҳ кунед, худатонро эҳтиёт кунед бародаро. иншолло ки мехостагӣ мошина мегирен. дар паноҳи худованд бошед.